дуруд мегӯем ба шумо бинандагони ҳамешагии барномаҳои телевизиони Сафина. имрӯз аз таъсисёбии артиши миллии Тоҷикистон сипари боэътимоди ватан 32 сол сипарӣ мегардад ва мо тасмим гирифтем дар ин рӯзи таърихӣ бо сарбозони далеру шуҷои ватан бошем ва барномаи навбатии худро бо номи як рӯзи сарбозон дар қисмҳои низомӣ омода ва манзури шумо намоем. айни ҳол мо дар маркази таълимии пойтахт қисми ҳарбии 0123 қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорем. омадем то аз кору фаъолияти ин сарбозони қисми низомӣ аз наздик шинос шавем. меравем, моро ҳамроҳӣ намоед. ҳангоме ки мо ба қисми ҳарбии 0123 ворид шудем, роҳ пеш гирифтем ба сӯи ин бинои хуштарҳу замонавӣ ки дар доираи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои муҳофизони сарҳад бунёд гардидааст. маврид ба зикр аст ки маркази таълимии пойтахт барои омода намудани мутахассисони хурди ҳайати сарбозону сержантон, бозомӯзии ҳайати шахсӣ ва сатҳи роҳбарии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ шудааст. айни замон дар маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадӣ 17 намуди мутахассисони хурдро омода менамоем ки ин аз ҷумла мутахассисони силоҳҳои гурӯҳӣ, минамёт, дастгоҳи зенитӣ, норинҷаки дастии зидди танкӣ, кинологҳо, мутахассисони хурди алоқа ва ғайраҳоро омода менамоем ки дар рафти фаъолияти хизматӣ мо кӯшиш ба харҷ менамоем ки ҳар як мутахассис дар сатҳи зарурӣ омода гарда барои муҳофизати сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон равона гарданд. баъд аз қабул намудани навазкарон мо бо навазкароне ки ба маркази таълимии пойтахт ворид мегарданд, аввалан 10 рӯзи аввалро ҳамчун барои омӯзиш, яъне ки аз худ кардани ҳамаи он талаботҳое ки барои хизмати ҳарбӣ муқаррар гардидааст равона менамоем. баъдан мо аз рӯи барномаи таълимие ки аз ҷониби фармондаи қушунҳои сарҳадӣ тасдиқ гардидааст, аз рӯи он амал менамоем ва муддати 3 моҳ мо мутахассисонро барои омӯзиши фанҳои ҳарбӣ ҷалб намуда, баъдан барои идома додани хизмати худ ба сафи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон равона менамоем. баъд аз оне ки ман низ либосҳои низомӣ ба бар кардам, дохили хобгоҳи сарбозон гаштем. Навбатор айдсан сержантур аз хоб бархезон. Сержантур аз хоб бархез. روتا از خوب برخیز، روتا از خوب برخیز، روتا از خوب برخیز. дар ҳама қисмҳои низомӣ нахуст рӯзи ҳар як сарбоз бо ана ҳамин амр шурӯъ мешавад ва сарбозон расо соати 6 субҳ аз хоб бархеста либосҳои худро мепӯшанд ва тахти худро ба тартиб медароранд. ин ҳамаро сарбозон бояд ҷасурона анҷом бидиҳанд ва баъдан тибқи реҷаи тасдиқ гардида рӯзи худро шурӯъ мекунанд. мебинем ки дар пеш бо сарбозонро чӣ интизор аст.
ҳамин тавр баъд аз оне ки сарбозон аз хоб бармехезанд дар назди бинои хобгоҳ саф кашида барои гузарондани машқҳои ҷисмонӣ омода мешаванд ва баъд аз гузарондани корҳои фаҳмондадиҳӣ аз ҷониби афсари масъул сарбозон роҳ пеш мегиранд ба сӯи майдончаи варзишӣ. мутобиқи реҷаи рӯзи таҳия гардида дар тамоми қисмҳои низомии мамлакат сарбозон рӯзи худро бо ана ҳамин гуна машқҳои ҷисмонӣ оғоз мекунанд ва бо иҷрои чунин машқҳои пагоҳи рӯзӣ бадани худро обу тоб медиҳанд. гузарондани машқҳои сафароӣ низ яке аз талаботҳои асосии қисмҳои низомӣ ба шумор меравад ва дар ин мактаби ҷавонмардӣ ҳар як сарбоз бояд рӯҳану ҷисман солим бошад. ба хотири хуб обутоб ёфтани онҳо ҳамарӯза дар майдончаҳои варзишӣ як қатор машқҳои ҷисмониро барои саломатиашон иҷро мекунанд. дар ин мактаби ҷавонмардӣ қонуну қоидаҳои махсус ҳаст ва ҳар як сарбоз бояд пуртоқат бошаду хуб обутоб ёбад. имрӯз дар қисми ҳарбии 0123 қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон барои дар сатҳи хуб обутоб ёфтани афсарону сарбозон шароити арзанда муҳайё карда шудааст, ки ҳайати шахсӣ вазифаҳои доштаашонро бечуну чаро иҷро мекунанд. сатҳи баланди омодагии ҷангии ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ дар ҳама давру замон аз таълиму тарбияи хуби афсарону сарбозон, сайқал додани донишҳои сиёсиву низомӣ ва эҳсоси баланди ватандӯстиву садоқатмандӣ вобастагии калон дорад. имрӯз бо боварии комил метавон гуфт, ки қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба як воҳиди тавонои кишвар табдил ёфта, афсарону сарбозони шуҷои он дар ҳифзи марзубум ва садоқат ба савганди низомӣ аз уҳдаи вазифаҳои дар наздашон гузошташуда бо сарбаландӣ мебароянд. قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان زاده دوران استقلال بوده، طفل امید و آرمان‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می باشد. امروز قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان با یکی از نهادهای پرقدرت قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان تبدیل یافته ثابت نمود که با حفظ مرز و بوم وطن اجدادی خویش همه امکانیت و تمام تجهیزات و نظامی را دارا می باشد. امکانیت تکنیکی، تیاری جنگی، شرایط بسا مساعد زیست و زندگانی هیئت شخصی جوابگوی همه معیارهای جهانی می باشد. همه این دستاوردها محض با غمخواری و توجه پدرانه اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان به دست آمده است. баъд аз анҷоми машқҳои пагоҳи рӯзӣ сарбозон дасту рӯи худро шуста ба тозагии бадани худ ва саломатиашон диққати ҷиддӣ медиҳанд. дар хобгоҳи маркази таълимии пойтахт баҳри истироҳат ва фароғати сарбозон
тамоми лавозимот ва рахтҳои хоби гарму нарм таъмин мебошад. тозагӣ гарави саломатист. ҳамин шиёрро пешаи худ карда сарбозон баъдан рахти хобашонро ба тартиб медароранд. мо ҳайати роҳбарияти маркази таълимии пойтахт диққати асосиро ба он равона менамоем ки ҳар як сарбоз дар вақти зарурӣ яъне ки реҷаи рӯз муқаррар намуда аз хоб бархезанд, баъдан ба машқи пагоҳирӯзӣ машғул шаванд, баъд аз он ба ҷиҳози бистарӣ яъне ки ба тартиб даровардани ҷиҳози бистарии худ машғул шуда дасту рӯи худро яъне ки шуста ба муоинаи пагоҳирӯзӣ саф кашанд. баъд аз гузарондани муоинаи пагоҳирӯзӣ ба хӯроки пагоҳирӯзӣ ҷалб гардида яъне ки ворид гашта аз он баъд аз хӯроки пагоҳирӯзӣ ба тамринҳои яъне ки машғулиятҳои тасдиқгарда равона мегарданд. аз рӯи талаботи реҷаи рӯз он чизе ки муқаррар гардидааст машқи оммавии варзишӣ ё ин ки корҳои сиёсию тарбиявӣ ва дигар чорабиниҳои зарурӣ ки реҷаи рӯз муқаррар гардидааст мо сафарбар менамоем. гузарондани машқҳои сафороӣ низ яке аз талаботҳои асосии қисмҳои низомӣ ба шумор меравад. ҳар як сарбозе ки нахуст ба қисми ҳарбӣ ворид мешавад, дар майдончаи сафороӣ ба онҳо афсарони бо таҷриба ё сержантон тарзи дуруст қадам заданро меомӯзонанд ва ҳар як сарбоз бояд то қабули савганди ҳарбӣ тарзи дуруст қадам задан ва салом додани ҳарбиро ба хубӣ аз худ кунад. салом додан ва қадам задани ҳарбӣ барои ҳар як сарбоз хеле муҳим аст. машқҳои сафороӣ ва омӯзонидани тарзу усулҳои дурусту дақиқи қадамзанӣ мутобиқи оинномаи сафороии қувваҳои мусаллаҳи кишвар барои сарбозон аз ҷанбаҳои муҳиму самарабахш ба ҳисоб меравад, зеро ҳар нафаре ки барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ба қисми низомӣ даъват карда мешавад, то қабули савганди ҳарбӣ нахуст тамоми нозукиҳои машқҳои сафороӣ ва қадамзаниро аз худ мекунанд. дар раванди сафороӣ ҷавонон обутоб ёфта худшинос мешаванд. ҳар қадами монда устуворона сурат мегирад. амалу ҳаракат дар ин машғулият нақши муҳим мебозад. аз ин рӯ ҳар як сарбоз кӯшиш мекунад ки амри додашуда сари вақт иҷро карда шавад. бинои таълимии қисми ҳарбии 0123 дорои симхонаҳои барҳавои дарсӣ мебошад ки дар он афсарон ба сарбозони пуртаҷриба дарс мегӯянд. бинандагони азиз, барномаи як рӯзи сарбоз идома дорад ва айни ҳол мо дар синфи тайёрии ҷангӣ бо як гурӯҳ сарбозон қарор дорем ки онҳо ҳамарӯза тибқи реҷаи тасдиқ гардида дар баробари хизмат кардан инчунин дар синфхонаҳои ана ҳамин хел зебову барҳаво машғулият мегиранд. ва айни ҳол мо дар суҳбати сарбозон қарор дорем. худро барои бинандаи мо муаррифӣ мекардед. тӯли 10 моҳ мешавад ки дар маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлати амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон адои хизмат карда истодам. бо дастгириву ғамхории бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам ҷаноби Олӣ Эмомалӣ Раҳмон ва бо роҳбариву кӯшишҳои ғайрати сардори маркази таълимии пойтахти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлати амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал майор Раҳимзода Алишери Абдунасим ва бо ҳамаи ҳайати шахсии маркази таълимии пойтахт, ҳамаи навақскарон вақте ки тибқи даъват ба хизмати ҳарбӣ мегарданд, омода намуданд бо як рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, садоқат ба ватан омода мешаванд, тарбия мешаванд, дар ҷузу томҳои қушунҳои сарҳадӣ адои хизмат мекунанд. пеш аз хизмати ҳарбӣ шумо ба чӣ кор машғул будед? ман рости пеш аз хизмати ҳарбӣ дар факултети санъати донишгоҳи давлатии Хуҷанд таҳсил мекардам, ба ҳайси санъаткор дар театр кор мекардам ва дар мактаб ҳам муаллим ҳам будам. имрӯз шароитҳо дар қисми ҳарбии шумо чӣ гуна аст? шароит дар маркази таълимии пойтахт воқеан дар сатҳи олист. ман бо боварии комил гуфта метавонам ки дар сатҳи олист, чӣ дар
хӯрока, нӯшока, пӯшока, ашёҳои гигиенӣ, тозагӣ ҳамаш дар сатҳи олӣ. Вақте ошхона медороем дар анами хӯроки нисфрӯзӣ 2 намуд таом мондагиам бо дар як мези дигар навишта мондагиам, мисол нони иловагӣ бо хоҳиш, чой мушкилӣ нест, хӯрока мушкил нест, умуман ҳамаш дар сатҳи олӣ ва ҳатто ашёҳои гигиенӣ тибқи муқаррар гардида ва ҳамон тибқи мувофиқ ҳамашро тақсим мекунанд дар сатҳи олӣ. ҳамчун як ҷавони ватандӯст мегуфтед ки тӯли 10 моҳ ки шумо дар қисми ҳарбӣ хизмат карда истодаед, хизмати ҳарбӣ ба шумо чӣ дод? хизмати ҳарбӣ ростига ба ман шаъну шараф дод. вақте ки ман ба хизмати ҳарбӣ омада истода будам, модарам гуфтанд бачам хавотир нашав, ту ягон ҷои бегона намеравӣ, мисли бобоҳову дигар мардҳо дар дигар мамлакат хизмат намекунӣ, ту меравӣ он ҷое ки ман туро таваллуд кардам, яъне Тоҷикистон, ба ҳамон ҷо хизмат мекунӣ. ва ман омадам ба тибқи гуфтаи модарам шукр хизмат карда истодам ва дар ин ҷо ҳама афсарон хубанд ва моро тарбия мекунанд. тӯли ин қадар 10 моҳ зери дасти ҳамин афсарон тарбия гирифтем ва таълим гирифтему ҳамашон. дар синфхонаҳои тайёрии оташфишонӣ барои сарбозон тамоми яроқҳо ва хислатҳои тактикии онҳо фароҳам оварда шудааст, ки сарбозон дар ин синфхона бо шавқи беандоза истифодаи ҳама гуна муҳимоти ҷангиро аз бар менамоянд. дар дигар синфхонаҳо низ шиёру овезаҳои ҳар як машғулият барои сарбозон фароҳам оварда шудааст, ки сарбозон метавонанд аз ҳар як ин шиёру овезаҳо маъниву моҳияти баланд касб намоянд. дарсҳои назариявӣ ба хотири боз ҳам баланд бардоштани донишу ҷаҳонбинии сарбозон ва бештаран дар мавзӯъҳои ҳарбӣ ва тандурустӣ ҷараён мегирад. сарбоз аз шаҳрвандӣ ба мо ворид мегардад ва мо ҳар он чие ки дар барномаи таълимии мо қарор дорад, мо онро сармашқи кори худ гирифта дар асоси барномаҳои таълимӣ онҳоро ба омӯзиш ҷалб намуда ва асос чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, асоси тарбия ин оила аст ва ҳар сарбозе ки ба мо ворид мегардад, мо бисёртар бо падару модарои онҳо корбарӣ намуда нисбат ҳар як сарбоз навазкар маълумоти зарурӣ гирифта ва ба ҳамон самте ки яъне ки дахл дорад ба он кор карда савияи тарбияи сарбозонро баланд мебардорем ва ҳамарӯза тибқи ҷадвали дарсӣ ки аз ҷониби роҳбарияти маркази таълими пойтахт тасдиқ гардааст, машғулиятҳо бо маром гузаронда мешавад. воқеан ҳам хизмат мактаби ҷавонмардисту ҳар як сарбозро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия мекунад. ҷавонони мо аллакай пай бурданд ки оромиву сулҳу суботи мамлакатамон аз артиши пурқудрати кишвар вобаста аст. ҳамин аст ки соласол сафи ҷавононе ки баҳри ҳимояи марзубуми аҷдодӣ ва хизмати модарватан иқдом гирифтанд хеле зиёд мебошанд, ки теъдодашон рӯз аз рӯз меафзояд. сержант зикиров саймирдин ҳастам. тӯли 10 моҳ мешавад ки дар қушунҳои сарҳадӣ кумитаи давлатии амнияти миллӣ адои хизмат намуда истодаам. аз ноҳияи восеъ ҷамоати худои раҷа мебошам. баъди хатми донишгоҳ ба хоҳиши худ ба хизмати ҳарбӣ омадам. шароит дар қисми ҳарбии мо дар сатҳи олӣ қарор дорад. мо аз ягон камбудиҳо танқисӣ намекашем ва мо ҷавобан ба ин ғамхориҳои пешвои миллат ваъда медиҳем ки чолокию ҳушёрӣ ва зиракиро аз даст надода сарҳади давлатиро мисли гавҳараки чашм нигоҳ медорем. мо аз хизмати ҳарбӣ далерӣ, ҷасурӣ ва нотарсиро омӯхтем, ки барои мо шаъну шараф ва мардонагиро омӯзонем. баъд аз хизмати ҳарбӣ аз рӯи ихтисос дар ягон мақомотҳои давлатӣ кор ва фаъолият мекунам ва барои ватан ва пешвои миллат хизмат мекунам. ман садқаи мӯйҳои сафедат модар
قربانی صدای برگ بیداد مادر گر دست دعای تو گیرد حاصل عمر من صدقه چشمی با امیدت مادر. ما وعده می‌دهیم که خدمت حربی رو با سری بلند ادا نموده به نزد پدر و مادر برمیگردیم. سربازانی که بعد از ختم مؤسسه‌های عالی کسبی با قوای مسلح وارد می‌گردند، آنها امکانیت وسیع دارند. از آن جمله آیا آنها می‌توانند با گرفتن بلیط حربی با همه ساختارهای قدرتی کشور، مؤسسه‌های دولتی که در آن با آموزش و تربیت جوانان مشغولند، می‌توانند در آمده همچون سرباز خدمت کرده فعالیت نمایند. و دعوت به عمل می‌آوریم که هر یک جوان که مادر خود وطن خود را دوست می‌دارد آمده با سری بلند با وطن خویش خدمت خود را دریغ ندارند. با باوری کامل میتوان گفت که جوانان با شرف و وطندوست ما در حفظ وطن اجدادی تأمین ثبات و امنیت جامعه سهمی ارزنده دارند. آنها با حس بلند وطندوستی درک میکنند که ادای خدمت وطن مسئولیت آنها بوده در راه رسیدن به هدف و آرمانهای ملی. ادا نمودن خدمت حربی در صف قواهای مسلح ضرور میباشد، زیرا وطن مکان شادی و نشاط و بخت هر یک صاحب وطن است. سرزمینی است که هر یک وجب خاکش برایمان مقدس می باشد. امروز مناسبت شما با همخدمتان خود چگونه است؟ مناسبت ما در سطح عالی، زیرا اینجا مرکز تعلیم پایتخت است که همه افسران کوشش به خرج داده ایستادند که یگان مناسبت غیر آیین‌ناموی نشود و دائما در روحیه بلند وطندوستی تربیت میکنند. در روزهای شنبه و یکشنبه، در روزهای استراحتی که میشود، موسیقی میگذارند، بچه‌ها رقص بازی میکنند، با بازی‌های ورزشی مثل بسکتبال، فوتبال، والیبال یا اینکه شахмат مشغول میشن، یا اینکه به تماشای فیلم‌های وطن دوست، اگر به اصطلاح به روسی بگوییم زسته و تماشا میکنن. همه در جهت همین روحیه بلند وطن دوستی، صداقت به وطن آماده میشن. همخدمتان شما از کدام منطقه‌های تاجیکستان هستند؟ از همه منطقه‌های تاجیکستان قرار دارند، از همه ولایت‌ها، مثل ولایت سوخت، ولایت مختار کوهستان بدخشان، ولایت ختلان، ناحیه‌های تابعه مرکز، از همه گونه، از همه شهر ناحیه‌ها قرار دارند و ما با همه‌شان مثل دوست و برادریم و نفرانی که انتقال می‌یابند. باور کنید وقتی که دوستی من به دیگر جزوتام انتقال گردید، اونجا من اشک ریخته بودم. واقعا اینجا در سطح عالی است، دوستی و برادری. این فکر شخصی من است. اگر بیایند خدمت کنند بسیار عالی میشود، زیرا که مرا مادر برای سربلندی زاد. یعنی برای سربلندی وقتی که همین سرحد رو محافظت میکنیم، وطنمون امن است، آرام است، تنج است. وقتی مادر به حضور کار میکند بی خواطر، اما مادر من، خواهر من، برادر من، پدر من وقتی که آرام و آسوده کار میکند وابسته به سرحد است. وقتی ما میایم هر یک جوانان در سرحد مرز رو بانی میکنیم، بعد به قدر پدر مادر میرسیم و تاجیکستان ما روز تا روز گل گل شکوفا میشود و بیایند خدمت کنند. باز دولت ما بهتر میشود و پدر مادرمون نیز از ما خرسند میشن. البته یک دو سه شعرو بخونه، شعرو بخونه، روز و شب در پسی سنگرم، روز و شب در پسی سنگرم، دیده ای سرحد و کشورم، دیده ای سرحد و کشورم، زیف سازی همه مرزوبم، زیف سازی همه مرزوبم، چون سپر راهنه پای کرم، چون سپر راهنه پای کرم، کلاه گیر از طرف دستی روز با سوی آشخانه با قدم مرش.
ин макони барҳаво ҳамеша ҷои истироҳату фароғат, макони суҳбату вохӯриҳо ва лаҳзаҳои тафреҳиву чорабиниҳои хурди фароғатӣ барои аҳли сарбозони маркази таълимӣ мебошад. айни ҳол сарбозон саргарми гуфтугӯ ва суҳбатҳои самимиянд ва мо низ ин ҷо шарики розии онҳо гардидем. худро барои бинандаи мо муаррифӣ мекардед? сержанти хурд Салимов Саламшоҳ аз шаҳри Ҳисор. 1 солу 10 моҳ шуд дар қисми ҳарбӣ адои хизмат кардем ва ҳамсолони худамон тавсия метавонам ба хизмати ҳарбӣ биед, сари вақт хизмати падар модарро адо кунед, ба сари баланд ба пеш падар модар, сари баланд пеш падар модар баргардем. хизмат дар сатҳи хуб қарор дорад. рӯзои истироҳатӣ мо ба футбол, волейбол ва шахмот, теннис ва дигар бозиҳои варзишӣ машғул мешавем. дар ҳамин хизмат мо ҳамагон медонем ки ёру дӯстони зиёд пайдо мекунем. ҳамхизматони шумо аз кадом минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд? ҳастанд аз Фара, аз Рӯшон, аз Панҷ, аз Душанбе, Помир, Дарвоз ва ғайраҳо. мақсад бародарои ҳамхизматони мо аз ҳар ҷойҳои дурдаст хати мо омада адои хизмат кардеастанд. чӣ гуна муносибат доред бо ҳамхизматони худ? муносибат хуб аст. дар сатҳи олии бародарона мақсад хизмат пеш рафтаистааст. то имрӯз аз хизмати ҳарбӣ чӣ омӯхтед шумо ҳамчун як ҷавони ватандӯст? ҳисси ватандориро ҳис мекунем. мақсад хизматро буд мекунем, ба пеш падар модар меравем. баъди хизмат ният дорам ки ба донишгоҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шуда ба халқу ватани содиқона хизмат кунем. саломат бошед. рӯзҳои истироҳатӣ яъне ки шанбе ва якшанбе мо хусусан равона менамоем ба он чорабиниҳое ки дар сатҳи роҳбарияти хушунҳои сарҳадӣ талабот муқаррар гардидааст. яъне ки мо чорабиниҳои варзишӣ, саволу ҷавоб вобаста ба вазъи сиёсии кишвар, вазъи иҷтимоии кишвар ва дигар мавзӯе ки доир ба баланд бардоштани рӯҳияи сарбозон равона гардидааст. хушбахтона солҳои охир ҳиссиёти ватандӯстии ҷавонон бисёр ҳам дар сатҳи хуб ба роҳ монда шудааст. аз оилаи худ онҳо тарбияи хуб гирифта ба сафи қушунҳои сарҳадӣ, қувваҳои мусаллаҳ сафарбар мешаванд. бинандагони азиз, барномаи як рӯзи сарбоз идома дорад ва айни ҳол мо бо афсари онҳо суҳбат дорем. ҳамчун як афсаре ки дар қушунҳои сарҳадӣ хизмат мекунед, хизмат дар сафи қушунҳои сарҳадӣ чӣ гуна мактаб аст? мактаби мардонагӣ аст. то куҷо боиси ифтихори ҳар як ҷавон аст? қушуни сарҳадӣ хизмат кардан фахр аст. барое ки тамоми сарҳадҳои ҷумҳурии Тоҷикистона қушуни сарҳадӣ муҳофизат менамояд. бароям дар қушуни сарҳадӣ хизмат кардан ин шараф аст. дар хонаи маишии сарбозон ба намои зоҳирии худ аҳамияти аввалин дараҷа медиҳанд. мӯи сари худро ба тартиб медароранд, пӯшоку либосҳои худро рахту ҳамвор мекунанд ва тозагиву озодагиро аввалин дараҷа мешуморанд. мегӯянд ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ мактаби камолот аст. сарбозон дар баробари обу тоби бадан боз чандин ҳунарҳоро аз худ менамоянд. ин мактаби ҳунаромӯзӣ ба ҷавонон шароитеро фароҳам овардааст ки онҳо зиндагии шоиставу зебошиносиро аз ин ҷо биомӯзанд ки он дар зиндагӣ ҳатман ба кор хоҳад рафт. чун мо бо сарбозон суҳбат кардем, иброз доштанд ки барои мо боиси фахр аст ки дар ватани худ хизмат мекунем. дар ин баробар бештари онҳо иброз доштанд ки дар хизмат бештар ба қадри модар мерасиву навозишҳои гарми ӯро пазмон мешавӣ. вақте ки мо меоем ана ҳамин зергиребонро медӯзем, шояд як сӯзан ба дастамон мезанад. ана ҳамон вақт ашк аз чашм ҷорӣ мешаваду боз хотир ба модар меояд. ҳамашро ана ҳамин ҷо омӯхтем ва ана ҳамин ҷо ҳар як лаҳзааш хотир монааст. дар хонаи модар вақте ки
аз хоб бармехезем модар хӯрокҳои тайёрро ба сари дастурхон меорад. Бачаҷон аз хоб бархез субҳона омодааст. ё ин ки вақте шустани пӯшока мешавад, бале мешӯянд, дарзмол мекунанд, тайёр оварда медиҳанд. лекин дар ин ҷо бошад ҳама корро мустақилона худат анҷом медиҳӣ. аз хоб бархестан, сару либос пӯшидан, мисол сару либос дарзмол кардан, шустан, тозагӣ ҳамаш аз худат вобастагӣ аст ва дар ана ҳамон ҷо ба меҳнати падар, модар, ёру бародару дӯст мерасӣ. ватан модар азизу меҳрубонам, нахустин аввалин ҳарфи забонам, макони гавҳари чашму дилу ҷон, ягона сарпаноҳу пуштибонам. ба ватан, ба пешвои миллат содиқонаву софдилона хизмат мекунам. масъулини маркази таълимӣ барои ғизои маънавӣ гирифтани сарбозон ва ҷиҳати огоҳӣ пайдо намудани онҳо аз шоҳкориҳои миллати тоҷик ва намунаи яроқу аслиҳа осурхонаи кушоду барҳаво таъсис доданд. тибқи иттилоъ, сарбозон вобаста ба вақт ба ин макон омада ба худ ғизои маънавӣ мегиранд. дар ин макон лаҳзаҳои гуногуни фаъолияти кории сарҳадбонон, сарбозон ва намунаи дигари муҳимоти соҳавӣ гирд оварда шудааст. ин шароит дар самти тарбияи дурусти сарбозон дар рӯҳияи ватандӯстиву худшиносии миллӣ мусоидат менамояд. аз солҳои тӯлонӣ мешавад ки маркази таълимӣ кор фаъолият мекунад. ҳар як даъват зиёда аз 1,5-2,000 навдават қабул мекунем ки ба таълиму тарбияи ва омодагии ҳайати сарбозони навдават масруф мешаванд. бо ҳайати шахсии сарбозон дар қисми ҳарбӣ аксарияти машғулиятҳои мо вобаста ба таълиму тарбияи ҳайати шахсӣ зиёдтар масраф мешавад. зи ишқи ватан ҷӯш дорад дилам, ба ҳарфи ватан гӯш дорад дилам. ватанро бинозам ман чун дар канор, чу модар гирифту намуд бахтиёр. ба ватан ва пешвои миллат содиқона хизмат мекунам. ман сарбози қатори мирзоев шаҳром тӯли 5 моҳ аст ки хизмати модар ватанро иҷро намуда истодам ва шароитҳо ҳама хуб аст ва мехоҳам ки дар оянда ҳама ранги мо биён хизмати модар ватанро адо намоям. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳар як фарди ватандӯст мояи ифтихору шарафмандӣ буда, барои обутоби ҷисмониву ақлонӣ ва ба камолоти онҳо ҳамчун мактаби маҳорату шуҷоат ба шумор меравад. қайд кардам ба маврид аст ки маҳз хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ метавонад ҳар як ҷавонписарро ҷисману рӯҳан обутоб бахшида ба зиндагонии шоиста раҳнамун созад. имрӯз сарбозоне ки дар маркази таълимии пойтахт адои хизмат мекунанд, аз шароитҳои фароҳамшуда қаноатманданд ва ҳамарӯза тибқи реҷаи рӯз хизмат ба ватан модарро пеш мебаранд. дӯстони гиромӣ, ин буд ҳамон коруамалҳое ки сарбозон ҳамарӯза дар қисмҳои низомӣ анҷом медиҳанд ва мо то ҷое тавонистем онро манзури шумо намудем. чун ман имрӯз бо сарбозони далеру шуҷои ватан будам, ёде аз хизмати ҳарбӣ ва ҳамхизматони худ кардам ва шукр мегӯем ки имрӯз ҷавонон дар беҳтарин шароит хизмат мекунанд, чаро ки имрӯз пешвои муаззами миллат, сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама қисмҳои низомии мамлакат шароити арзандаро барои хизмати сарбозон фароҳам овардааст. итминони комил дорем ки афсарону сарбозони шуҷои қувваҳои мусаллаҳ ба савганди ҳарбии худ ҳамеша содиқ монда, рисолати фарзандии худро дар назди ватан, модар ва халқу давлати хеш минбаъд низ бо сарбаландӣ адо мекунанд. дӯстони азиз, ин буд барномаи як рӯзи сарбоз. манзури шумо ҳамеша дӯстдори ин ватану ин сарзамин бошед.